дар ҳошияи расидан ба яке аз ҳадафҳои олии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз бомбасти коммуникатсионӣ баровардани давлат дар баробари дигар шаҳру навоии мамлакат корҳои сохтмонӣ дар бунёди нақб дар ноҳияи Дарвоз идома дорад. Бояд гуфт ки ин нақб дар пайраҳаи танги кӯҳи овринги Ширговад дар шоҳрҳои азими Кӯлоб, Қалаи Хум, яке аз минтақаҳо ки ҳамасола дар мавсими обхезӣ зери об монда, рафту омади тарафайни нақлиёти боркашу мусофирбарро ҷониби пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ва маркази маъмурии вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух бо мушкилӣ мувоҷеҳ месозад. Бо дар назардошти мушкилоти ҷойдошта бештар аз 9 моҳи охир корҳои сохтмонӣ дар бунёди нахустин нақб барои гузаштани воситаҳои нақлиёт дар доманакӯҳи деҳаи Ширговади ҷамоати деҳоти нулванди ноҳияи Дарвоз вусъат дошта ҷавобгӯи меъёрҳои ҷаҳонии нақбсозӣ сохта шуда истодааст. Тибқи иттилои масъулини ҷодаи нақбсозӣ, корҳои бунёдӣ дар ин роҳи зеризаминӣ моҳи июни соли 2021 оғоз гардида, кормандони ватаниву хориҷӣ тавонистанд ки нақбканиро дар ин роҳи зеризаминӣ ба масофаи 354 метр ҷавобгӯи меъёрҳои байналмилалӣ ба итмом расонанд ки ин аз нишондоди нақшавӣ 54 метр зиёдтар мебошад. Бояд гуфт ки фармоишгар дар ин лоҳия Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи азнавсозии роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ буда, корҳои бунёдиро дар ин роҳи зеризаминӣ ширкати чиноии сохтмонии роҳҳо China Road ба ӯҳда дорад. Маблағгузори ин иншооти ҳаётан муҳим ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд буда, маблағи умумии сохтмон беш аз $7 миллион амрикоиро дар бар мегирад. Бо истифодаи самарабахш аз техникаи муосири нақбсозӣ, корҳои бунёдиро дар ин роҳи зеризаминӣ бештар аз 70 нафар мутахассисону кормандони муҳандисиву техникӣ анҷом дода истоданд ки бештар аз 50 нафари онҳоро кормандони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. Бо истифодаи самарабахш аз 8 адад техникаву механизмҳои роҳсозӣ, 9 адад дастгоҳҳои пармакониву ҳаводиҳанда, нақбканҳо аз ҳарду ҷониб тавонистанд ки роҳи зеризаминиро ҷавобгӯи меъёрҳои ҷаҳонии нақбсозӣ кушоянд. Корҳои пармакониву бетонӣ дар қисми поёнии роҳрави нақб хушсифат ба анҷом расода шуда, айни ҳол корҳои бетониву арматурбандӣ бо суръат идома дошта, корҳои бетонӣ бо дарозии 220 метр дар дохили нақб хушсифат ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои ҷаҳонӣ сохта шуда истодааст. Амин нақби деҳаи Ширговаду деҳаи Йогет корҳои пармакунӣ ба анҷом расида, корҳои оҳаниву бетониро сар кардем. Корҳои бетонӣ қисми поёнии нақб ба анҷом расида ба масофаи 350 метр. Корҳои бетониву оҳанибандӣ давом дорад. 220 метр корҳои бетониро анҷом додем. Мо ҳаракат мекунем ба моҳлати муайян корҳое ки боқӣ мондаанд ба анҷом расонем. Тибқи нишондоди лоиҳаи сохтмонӣ, роҳи зеризаминии бунёдшаванда аз 2 хати ҳаракати нақлиёт иборат буда, паҳноии роҳ дар дохили нақб ба 12 метр ва қисмати роҳи мошингард 7 метрро ташкил медиҳад. Дар назар аст ки корҳои бунёдии нақб дар ноҳияи Дарвоз моҳи апрели соли 2022 самарабахш анҷом ёфта, ҳаракати мӯътадилу бемамонияти нақлиёт дар мавсими обхезӣ дар деҳаи Ширговад ба пуррагӣ таъмин гашта, рафту омади бемониа, кашондани молу маҳсулот боз ҳам афзунтару рушди босуботи ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии Дарвоз дар маҷмӯъ вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон бо тавлиди зиндагии шоистаи ҳар як сокини Бадахшон боз ҳам бештару хубтар мегардад.